дар рафти ҷаласаи ҳайати мушовараи муассисаи давлатии телевизиони Душанбе ки бо мақсади натиҷагирӣ аз фаъолияти семоҳаи ин шабакаи телевизионӣ роҳандозӣ шуд, директори телевизиони Душанбе Маъруфҷон Охилзода, муовинони директор, сармуҳаррирон, сардорони шуъбаву бахшҳо ва кормандони муассиса ширкат намуданд. Бо хушнудӣ зикр шуд ки муассиса дар заминаи дастгирии бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ташаббусҳои созандаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ соҳиби бинои наву замонавӣ гардидааст ки ҳоло дар он беҳтарин шароит фароҳам мебошад. Нахуст доир ба фаъолияти техникии муассиса ҳисоботи муовини директор оид ба масъалаҳои техникӣ пешниҳод гардид. Иттилоъ дода шуд ки муассиса пас аз гузаштан ба бинои нав соҳиби техника ва таҷҳизоти нав гардидааст. Дар 3 моҳаи аввали соли 2026 чорабиниҳои сатҳи ноҳиявӣ, шаҳрӣ, ҷумҳуриявӣ ва минтақавию байналмилалие ки дар шаҳри Душанбе ташкилу баргузор гардиданд, тариқи студияҳои сайёр, саривақт ва бо сифати баланд сабт ва инъикоси пурраи худро ёфтанд. Дар ин муддат студияҳои сайёри муассиса 19 чорабиниро сабт ва инъикос намуданд. зимни натиҷагирӣ аз фаъолияти идораи барномаҳои иттилоотӣ гуфта шуд ки дар ин давра 231 нашри барномаи иттилоотии вақт, 154 нашри барномаи русии «Время», 26 нашри ҷанбастии 7 рӯзи Душанбе ва 26 нашри ҷанбастӣ ба забони русӣ ва ҳамчунин «Неделя в городе» ва инчунин 26 нашри барномаи англисии «Душанбе Викли» омода ва пахш гардидааст. Дар маҷмӯъ аз ҷониби кормандони идора 55 соат барномаи асл пешниҳоди бинандагон карда шуд. Инчунин дар давоми 3 моҳаи аввали соли 2026 аз ҷониби идораи барномаҳои сиёсӣ ва таҳлилӣ 38 барнома, ҳамчунин як филм ва як видеоролик аз ҷумла барномаҳои набзи иқтисод, меҳвари иттилоот, иршод, ҳадаф, пайгирӣ, таҳқиқ, замин баракати зиндагист, занони муваффақ, пирях манбаи оби тоза, Душанбе шаҳри дастовардҳо соли 2025, Наврӯз 2026 ва мавзӯи рӯз таҳия ва пешниҳод шудааст. Зимни пешниҳоди ҳисоботи идораи фарҳангӣ ва барномаҳои мусиқӣ иттилоъ дода шуд ки дар 3 моҳаи аввали соли равон 101 барнома, 2 филм, 1 очерк, 8 ролик ва 4 лавҳа омода ва пешкаши бинандагон гардидааст. Барномаҳои ҳунарвар, роҳи муваффақият, оинаи зиндагӣ, сайри боғ, файзи ҳунар, сайр, аз рӯзгори ситораҳо, майдони дониш, ҳамешабаҳор, шоми дидор, достони хунёгар ва дурахшон аз ҷумлаи барномаҳои идора мебошанд ки дар онҳо тамоми рӯйдоди муҳими ҳаёти ҷомеа бахусус шаҳри Душанбе инъикоси саривақтии худро пайдо карданд. Дар идома фаъолияти дигар бахшу соҳаҳои муассиса низ мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифтанд. Роҳбарияти муассиса баромад намуда доир ба дастоварду пешравиҳои муассиса андешаҳои худро баён доштанд. Дар фароварди ҷаласа аз аҳли эҷодиву техникӣ даъват ба амал оварда шуд ки бо ҳисси ватандӯстӣ ва дарки масъулияти ватандорӣ пайи кору эҷод бошанд. Ҳамзамон бадин васила дар тарғиби сиёсати давлату ҳукумати кишвар президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва иҷрои нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, инчунин тарғиби фарҳанги миллӣ ва муаррифии шоистаи дастовардҳои истиқлоли давлатӣ саҳми арзандаи худро гузоранд.